این کسایی که مثل گانوریه، خلامیدیا، تریخومونادا، میکوپلازما، اوریوپلازما، герпес, генитальный герпес, касали вирус, гепатит Б, С, значит, وجود вирус папилломы человека, ВИЧ, касали که به سپید میبود، همین کسایی هست. یعنی شما همین همخوابگی کردید ای 5 روز تو 2 هفته شما دا باید یگون علامتش باید همین سوخته کنند، ویدیلینی باشه. اگه خیلی نباشن بعد 2 هفته обязательно مازوگ ایزولیتر سپردن در کنید. Ассаламу алейкум бинандагони мухтарам, ба шумо дипломин врач-уролог, андролог, хирург, уролог, врач-ултрасгоҳи диагностики Эркинҷон Юлдаш. Бинандагони мухтарам, имрӯз дар ҳамин канал шумода як аз мавзӯъҳое ки муҳим суҳбат мекунем, ин мавзӯе ки вақти хамхобагида гузаштани инфексияҳо, яъне ҳам вақти хамхобагида. ҳамин инфексияҳоро кай ки одамода пайдо мешавад, худашон шарм медорад пеши духтур рафтан ва муроҷиат мекунад ба дӯсти худаш ё ки дар интернет мебинад ягон инфексияе ки ҳамин даво мекунад интернетда ҳамин хеле блогерҳо ҳастаи кавичкада, ҳамон худашон барои касалое ки просмотр гирифтама ҳар хел доруҳо менависад ва ҳамон доруҳоро мехӯрад ва натиҷада чӣ мешавад? Натиҷада просто ҳамин асоратиш меравад, осложнение мешавад, беззурётӣ мешавад, простатит, касали тухмда, ҳамин касале ки чӣ кардан, яъне хунук задан мешавад, яъне дигар ҳама проблемое ки дар рухи пешоб аст, чизе ки ҳама дигар органҳои дар урология ҳамин ба таъсир мекунад. Вообще касали уретрит чи аст? Уретрит кай ки баъди хамхобагӣ ки шумо кардед ва ҳамин ҳар хел арӯсо қати зино кардед ва баъди ҳавай шумо дар аз роҳи пешоб вақти пешоб карда сӯхта кардеста, ягон выделение, яъне гиринг вуҷуда гуной пуной буромада истода ёки слизисте буромада истода, ҳам хеле ин касали уретрит аст. Ина ҳамин вақти хамхобагида гузашта ва ин касалиҳо 25 намуд мешавад. Ин касале ки мисол гонорея, хламидия, трихомонада, микоплазма, уреоплазма, герпес, генитальный герпес, касали вирус, гепатит Б, С, значит, вуҷуда вирус папилломы человека, ВИЧ, касали ки ба спид мебиёд, ҳамин касалиҳо ҳаст. Ва ин касалиҳои кай ки ҳамин хеле шумо ҳамин хамхобагӣ кардед, чӣ кор кардан дар кора? Якум ина бояд диагностика кардан дар кора, аниқ кардан дар кора ки аз сабаби шумода ҳамин инфексия аст. Барое ки якта антибиотик барои ҳамин инфексияҳо нест. Яъне ура мо бояд аниқ кунем кадом инфексия ва кадом антибиотик бояд ба таъсир мекунад. Ҳо ҳастае ки инфексияҳое ки якта антибиотик дута сета инфексия мумкин таъсир кунад. Лекин аксар агар бигӯем ки ҳамин бактерияҳое ки агар бошад, аксараш ҳамин якта антибиотик қати вай таъсир намекунад. Барои ҳамин ура якум диагностика кардан. Диагностика чӣ хел мешавад? Яъне шумо ҳамин хамхобагӣ кардед ай 5 рӯз то 2 ҳафтара шумо да бояд ягон аломатиш бояд ҳамин сӯхта kunанд, выделение боша. Аgar хеле набошад баъди 2 ҳафта обязательно мазок изолятор супурдан дар кунанд. Ин ПЦР диагностика ёки андрофлор мега. Андрофлор ай ПЦР фарқаш ки ПЦР шумода чӣ хел инфексия ҳаста ё нест ҳамин аниқ мекунад. Лекин андрофлор боша ва я миқдорша, яъни чанд вуҷуда ҳаҷмаш ҳамин инфексия бошад, чанд баланд шудаги миқдорш ҳамин аниқ мекунад. Албатта микроскопия адилия мурида общий анализ мачин чизе ки ҳамин хунуки ба овардаги ура дидан дар кора. Ва албатта ин касалиҳоро ина фақат шифо, яъни доктор табобат мекунад. Дӯсти шумо не, интернетда дигар доктор не, ура якум дар клиника анализ супурда баъд ура табобат кардан лозим аст. Ва ман дар таҷрибаам бисёр бемориҳое ки мебинам, ҳамон бемориҳода касалиҳое ки мегӯянд безурётӣ ҳаста, дигар чизо ҳаста, ҳайрон мешавад ки аз куҷо манда безурётӣ ҳаста, аз куҷо манда инфексия пайдо шуда. Як инфексие ки ҳаста, одамода баҷовакӣ зиндагӣ мекунад, баъди 10 сол баъд ҳамин инфексия ба мегирад, мисол хламидия. Ва 70-80% холатода вообще ҳичира намефаҳмед. Хламидия доштагӣ бошен, баъд ки безурётӣ мешавад, барои ҳамин мебиёяд, баъд хламидия мебурад, уже дер шудагӣ мешавад, барои ки уже ҳама нутфаҳои шуморо ной карда мондагӣ. Барои ҳамин ира обязательно табобат кардан дар кора ва уна аниқ кардан дар кора. Ва ман дар таҷриба мебинам ки ҳамин касалиҳое ки безурётӣ якум ҷойда ҳамин инфексия ка. Барои чи? Барои ки ина фақат ман Всемирная организация здравоохранения, дигар олимо мегӯянд ки ҳамин калон ассотсиатсияҳо мегӯяд ки
инфекция якум ҷо, дигар варикоцелия, гормональные нарушения, дигар нарушения, генетические проблемы, лекин ҳамин якумаш инфексияе ки инфексия ҳамин чиз ба мебиёрад. Барои ҳамин бинандагони муҳтарам, ира бисёр мана касали одамои касали пешгирӣ агар гуфтанӣ бошам, албатта ҳар хел аросохати ҳамхобагӣ кардан даркор нест. Ира мо мисол домноҳои мо мегӯяд ки ин зино аст, ин туғрия, ҳамин зино ки одам ҳар хел аросохати хамхобагӣ кунад, инфексия мегузарад ва ҳамхеле асоратхоба мебиёрад. Касалҳои тиббӣ ин шарм нест. Ин касале агар шумода бошад, дӯсти шумо ин шифокор яъне доктор нестай. Бояд ира доктор табобат кунад ва саломати шумо аст. Шумо бояд саломати худатон регулировка кунед. Агар ҳамхеле проблема шуд, шумо бояд ҳамон вақтшда доктор ба муроҷиат кунед. Бинандагони муҳтарам, ман имрӯз дар бораи ҳамин инфексияҳо шумо ба суҳбат мекунам ва дигар видеоҳоам агар видео бисёр лайк монед, поделиться кунед, комментария монед. Дар таҷрибае ки ман чизое ки ҳаста интересный случай ҳамно қати шумо да поделиться мекунам, ба шумо нақл карда метиҳам. Ба шумо аз шаҳри Москва дипломированный врач, хирург, уролог, андролог ва врачи ультразвуковой диагностики Эркинҷон Юлдашев буд. Саломат бошед. Jungle.